Ин Расули Акрам мегӯяд, ман дар зери як дарахт нишаста будум, ба ногоҳ ба пеш, мегӯяд, ҳамин Мусъаб гузашт. Ҳамон Мусъабе ки мегӯяд 200 дирҳам курта мепӯшид. Нигоҳ кардам, ки дар ин муддате ки ҳамроҳи ман аст, як гилеми кӯнае дар пушташ партофтагӣ буд. Ҳазрат мегӯяд, чандин ҷои гилем, мегӯяд, даридагӣ буд. Нигоҳ мекардам, ки ба ҳазур намоён буд, ки ҳазрат ё шикамаш гурусна буд, мегӯяд, ё ҳалқаш ташна буд. Мегӯяд, аз пеши ман гузашт. Дигар, мегӯяд, ман тоқат накардам. Имондории Мусъабда ки дидум, мегӯяд, дигар гирён шудум. Расули Акрам мегӯяд, вақте, мегӯяд, андак рӯз аз байн гузашт, ба ногоҳ эълони ҷанг шуд, ки фардо як қабилае бо шумо эълони ҷанг дорад. Расулуллоҳ ҳама саҳобаҳоро, мега, хабар кардум. Фардо, мега, ба майдони ҷанг вақте ки даромадем, байрақа, мега, Мусъаб гирифт. Ин байрақ бардоштан албатта кори хеле як одами бағайрат дар кор аст, ки байрақа бардорад. Байрақбардорӣ ин нишонаш ҳамин аст, ки яъне дили мусалмонҳоро боз қувватша зиёдтар мекунад, рӯҳияи мусулмонро ба қувват мекунад. Мега, нигоҳ кардум, ки ҳамон байрақ дар дасташ аст ва, мегӯяд, бениҳоят ҷанговарӣ мекард. Ба ногоҳ, мегӯяд, ҳамон дасте ки байрақ дошт, мега, аз дасти як мушрик зада шуд. Локин, мегӯяд, Мусъаб имоне ки комиле ки дар вуҷудаш ҷӯш мезад, дар дасти дигариш, мегӯяд, байрақа дошт ва пеш мерафт, то ки мардуми мусалмон, мегӯяд, рӯҳияш наафтад, ба пеш ҳаракат мекард. Мегӯяд, вақте, мегӯяд, ба пеш мерафтем, нигоҳ кардем, ин дафъа ки дасти дигари Мусъаба, мегӯяд, зада шуд. Локин Мусъаб, Худо раҳмату мағфиратш кунад, имони комил ки буд, исломи асосӣ ки дар вуҷудаш ҷӯш мезад, ҳазрат мега, ҳамин дастҳои чулоқе ки дошт, мега, пур аз хун, дар пеши бар, мегӯяд, ҳамун байрақ доштагӣ буду ба пеш, мегӯяд, ба як садои пасте овоз медод, ба пеш мерафтанд. Ба ногоҳ, мегӯяд, Расулуллоҳ, мегӯяд, дигар ҷое набуд, ки ман пуштибонӣ Мусъаба кунум, зеро ки ҳама иҳотаи мо мушрикҳо буд. Ба ном, мегӯяд, ханҷаре, мегӯяд, дар шикамби ҳамин Мусъаб зада шуд, ки, мега, байрақ аз дасти Мусъаб, мега, ба замин зад. Ман фармон додам, ки як саҳобаи байрақа бардорем, то ки рӯҳияи мусулмонҳо шикаста нашавад. Мега, байрақ дар дасти дигар саҳоба зад, мегӯяд, боло бардоштанд. Вақте, мегӯяд, буд чи ҷанг гашта омадем, ҳамон шолча, ҳамон гилеме ки дар пушташ партофтагӣ буд, хостем аз ҳамон кафанш кунем. Ҳамин бачае ки дар як нозу неъмат таваллуд шидагӣ, ҳамин бачае ки беҳтарини либоси падарша мепӯшид, ҳамон, мегӯяд, гилема вақте ки аз боло мепартоем, зонаҳои Мусъаб намоён мешавад, аз поён партоем, болои сараш намоён мешавад. Саҳобаҳо гуфтанд: «Ё Расулуллоҳ, ира чӣ чӣ гуна кафан кунем?» Расулуллоҳ, мега, фармон додум, болои сарша пӯшонем ва поёни поша як тӯдаи хора, мега, овардем, маҳкам кардем ва ҳамта, мега, дар гур ҷош кард. Саҳобара муҳаббат шабид. Ҳазрати Хаббоб, Худо раҳмату мағфиратш кунад, вақте ки, мега, асир афтод дар дасти мушрикҳо, чунон хоб мекард, бегоҳ ки мешуд, бар шикам мегардонданд, дар ҷои ҳамон сӯхтагӣ ба дирра мезаданд. Ҳатто, мегӯяд, ҳамон оҳаное доштан гарм кардагӣ, дар пушти ҳамин Хаббоб мегузошт. Расулуллоҳ гузар мекард, қудрате надошт. Расулуллоҳ гузар мекард, мегуфт: «Хаббоб, сабр кун, боғе аз боғҳои ҷаннат соҳиби ту мешавад». Ҳазрат, мегӯяд, доим ҳаминта хабардорш мекард. Лекин ҳазор шукр, ки Хаббоб аз дасти мушрикон, мегӯяд, кушта нашуд. Вақте ҳазрати Умар, мегӯяд, давраҳои хилофатун буд, Хаббоба пурсон кардам: «Ай Хаббоб, ту чӣ гуна азобҳо дидӣ?» Ҳазрат мегӯяд, киртара бадар кардан, гуфтам: «Бар ҳамин ду шонаи ман назар кун, худ азоб муайян мешавад». Ҳазрати Умар мегӯяд, нигоҳ кардем, дар пушти Хаббоб ҳеҷ гӯште дида намешуд, ҳама сӯхтагӣ буд, ҳама сӯзондагӣ ва ҳама кандагӣ буд. Лекин ҳазрат дар муҳорибаҳо иштирок мекард. Барои на хона дошт, на пул дошт, на мол дошт, фақат барои чӣ? Барои ҳимояи Қуръон, барои ҳимояи пайрави пайғамбари Худо, барои ҳимояи ислом чикор мекард? Ҷонфидоӣ мекард. Имрӯз ҳамон исломе ки ба машаққат омадааст, дар дасти мо ва шумост. Эй инсоне ки тура Худо задаст, беинсоф шудай. Ту нахоҳ ки ба як порчаи нон, нахоҳ ки ба як ним кило рӯғани ҳамин яҳуд ту ҳамин дини худта тағйир битӣ. Айб нест, инсоф нест. Умр андак аст, бародари иззатманд, умр андак аст. 50 сол, 60 сол чунон гузаре мекунад, ту намефаҳмӣ. Ту ба Худои худ рӯпарӯ мешавӣ. إن الدين عند الله الإسلام. Дине ки ӯ наҷот дорад, ин ислом аст. Ҳама динҳо дар баробари ислом мансух шуданд, бекор шуданд. Инҳо дигар ҳеҷ аҳамиятам надоранд. Касе чангзананда ба ғайри ислом аст, Худо бар ӯ чӣ мегӯяд? Мегӯяд ки لن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Яқин бидон, касе ки пайрави Муҳаммад нест, касе ки чангзанандаи ислом нест, ӯ кас дар охират зиёнкор аст ва он кас дар назди Худо ҷавобгар аст. Ҳазрати Билол رضي الله عنه ҳабашӣ буданд. Билол аз пайравӣ шуд сурмаи чашм. Мавлавӣ мегӯяд, сурмаи чашми пайғамбари Худо аз чӣ ҳисоб шуд? Аз ҳисоби пайравӣ пайғамбар шуд. Ҳабашӣ буданд. Вақте омадан, Расули Акрама дидан, шефта шуданд. Яқин донистанд, ки аз ин гуна чеҳра, аз ин гуна забон дурӯғ намебирояд. Пайрави Муҳаммад шуданд. Модоме ки ғулом буданд, сардораш шикор кард. Сардораш даракдор шуд, ки Билол имон овардааст. Бурдан ҳамон ҷое ки Мусъаб азоб мекарданд, дар ҳамон замин хобоништанд. Ин Абуҷаҳли лаънатӣ дар болои, мега, шиками ҳамин Билол як харсанги бениҳоят калонеро гузошт, ки дигар ҳазрат, мега, ҳаракат карда наметонист. Лабаҳо ҳама кафидагӣ, биёбони тасбон. Вақте ба пеш мегузаштанд, оё аз дини бобот пайравӣ мекунӣ ё дини Муҳаммадро? Билол чӣ мегуфт? Аҳад, аҳад, аҳад. Худои яккара пайравастум, Худои яккара пайравастум, Худои ягонара пайрав мешам. Азоб медоданд. Абуҷаҳл мегӯяд, монда мешидум. Таърих мегӯяд, Абуҷаҳл аз задани Билол, Умайя ибни Халаф аз задани Билол монда мешуданд, локин Билол намегашт. Абубакри Сиддиқ мега, ба пешиш гузар кардам, нигоҳ кардам, бениҳоят ҳолаш бад аст. Гуфтам: «Абуҷаҳл, чанд сум мефурӯшӣ Билолро?» Мегад, гуфт: «100 танга». Билол, мегад, 100 танга бароварда дар дасташ додум. Билола халос кардум, овардум назди Расули Акрам. Мегад, Абуҷаҳл дар тамоми шаҳр овоза кард, ки агар Абубакр як танга медод, ман медодумаш дар ивазе ки мара 100 танга додааст. Абубакри Сиддиқ: «Агар ту медонистӣ манзалати Билола, агар ту медонистӣ ки қадри Билола, ту медонистӣ ин тавҳиде ки дар вуҷуди Билол аст, ту агар як танга не, 1000 танга мегуфтӣ, ман мехаридумаш». Вақте овардуш, дурун вуҷуд берун сиёҳ буд, локин дурун оинавори сафед буд. Ҳама вуҷуд имон буд. Расули Акрам дид, ки бениҳоят имондор аст. Ҳазратат азона дар дасти Билол дод, доиман азон медод. Вақте Расули Акрам, мегӯяд, дар Мадинаи Мунаввара аз дунё гузаштанд, Билол дигар тоқат накард, дигар тоқат накард, тарк кард, бар ҳамон Ҳабашистони худаш рафт. Мегӯяд, як сол аз байн гузашт, ки пайғамбари Худоро дар хоб дид. Мега, пайғамбар гуфташ: «Билол, ин чӣ зулм аст, ки дар ҳаққи мо кардӣ, боре зиёрат намеёй?» Билол мегӯяд, дар хоб гуфтумаш: «Расули Акрам, ман дигар дар Мадина давр дода наметонам. Ҳар вақтҳое ки қабри мубораки тура мебинам, дигар ман тоқати Мадинада зиндагӣ кардан надоштам». Мегӯяд, модоме ки хоб дид ҳазрат, мега, гашта омадам ба Мадина. Вақте, мега, Мадина даромадум, имом Ҳасан, имом Ҳасан, ки, мега, хеле калонсол шуда буданд, мара гуфтанд, ки мисли ҳамон давраи пайғамбари Худо намебирой, ай Билол, як бори дигар азон бутӣ. Мегӯяд, ин ёрои биҳиштира дигар гапшона рад карда натонистум, болои минбар баромад. Мегӯяд, вақте ки, мега, Билол азон гуфт: «Аллоҳу акбар, Аллоҳу акбар», мисле ки давраи пайғамбарда азон мегуфт, тамоми занҳову мардҳо, мега, зинда шуданд, гӯё ки Муҳаммад зинда бошад. Ҳама, мега, аз хонаҳо берун шиданд. Ҳазрат, мегӯяд, расид: «أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله». اشهد ان محمدا عبده و رسوله گفتگی از حش میگه غلطیدن. نام محمد بر زبان که ران میگه حضرت در جاش غلطیدن. وقتی میگه به یک میدان کشادی آوردنش، حضرت علیه میگه چنان محبت جوش میزد، میگفتن اولاد اجدادش میگفت که وا مصیبتا، امروز بلال از بین ما میرود. بلال باشد چی میگو؟ غدا القا محمدا و صحبه. چی خوشی است که فردا محمد با همراهی صحابه هاش زیارت میکنم. چی خوب است که من فردا در جنت با این یارایی که داشتم به اینا ملاقات میکنم. با همین شیرینی محبت پیغمبری خدا تلخی جان حضرت میگه دیگر هیچ حس نکرد. بین محبت صحابه ها را بین. محبت صحابه دیگر به نام هلال بود. شاید شنیده باشین، من با شما پیوسته این محبت صحابه را میگم، بعدا محبت خودتان با محبت صحابه مقایسه کنین. رسول اکرم میگه ما جمع یک جایه میگه در مسجد نشسته بودیم، اطراف من میگه پر از صحابه ها بود. بناگاه میگه گفتم ای یاران من، ای همنشینان من، الحال از دروازه مسجد کسی داخل می شود که جنت مشتاق اوست. صحابه در حیرت ماندند که آدم جنتی را در دنیا چهره‌اش بینیم کی باشد. همه میگه خیستند، خیستند نزد دروازه ره سپار شدند. لیکن رسول اکرم گفت ای صحابه ها، گفت دوستان خدا را شناخته نمی شود. آن کسی که الحال وارد مسجد می شود که مشتاق جنت مشتاق اوست، شما او را نمی شناسید. صحابه میگه گشته آمدن در اطراف پیغمبر مثل پروانه نشستند. بناگاه میگه یک مرد در آمد، قد دراز داشت و سیاه پوست بود. این بلال نبود، این هلال بود. به نزدیک رسول اکرم آمد، با پیغمبر خدا میگه سلام کرد، در پیش پیغمبر خدا نشست. رسول الله میگه وقتی من نظر به چهره هلال کردم، چشمهاش میگه در قعر سرش رفته بود از گشنگی. میگه گفتم هلال، اگر اجازت باشد طعام برای تو مهیا کنم تا که افطار کنیم. میگه هلال گفت پیغمبر خدا، من نذر کردم، نذر کردم که اگر با پیغمبر خدا ملاقاتی شوم 3 روز روزه میگیرم. امروز که خدا مرا نصیب دیدار تو کرده است، من 3 روز روزه میگیرم. رسول الله میگه گشته گو هلال، وقتی که بعد 3 روز روزه تا میشکای در حق محمد دعا کن. هلال میگه گشته گفتن یا رسول الله، شما نجات یابنده هم در دنیا و هم در آخرت هستین، شما آفتاب هم دنیا و هم آخرت هستین، شما دعای هلال در هیچ احتیاجم ندارین. چگونه ای که عمر میگوید من وقتی که مکه مکرمه میگد فتح شد، اسلام وقتی غلبه کرد در مکه مکرمه، من اراده کردم که رفته یک عمره کنم در خانه کعبه. پیغمبر خدا میگه به جانب من گشت گفت عمر، اشرکنا بشیء من دعائک ولا تنسنا. عمر وقتی تو عمره میکنی و عمره را بود میکنی، یعنی حج بود میکنی، محمد را فراموش نکن، در دعات مرا وابسته بکن، در حق من دعا کن. عمر میگه وقتی این سخن من از زبان رسول اکرم شنیدم، برای من دیگر دنیا و آن چیزی که در دنیا بود مثل این کلمه مرا خوشنود نکرد که محمد از عمر دعا طلب میکند. هلالم همچنان از پیغمبر خدا گفتن شما احتیاجی دعا ندارین ای پیغمبر خدا، لکن خدا داناست که آیا این 3 روز دیگر من حیا دارم یا ندارم. میگه از نزد رسول اکرم بیرون شدن. از بین میگه چند روز، شاید 1 روز، شاید 2 روز گذشت که حضرت جبرائیل میگه پایان شد. گو یا رسول الله، هلال از دنیا گذشت، هلال از دنیا گذشت، خداوند بر تو امر میکند که تکفین و تجهیز هلال خود به دست خود بکن. Расулуллоҳ мегӯяд, гашта гуфтам: Ҷабраил, чаро ту шитобон ҳастӣ, чаро саросима ҳастӣ? Гуфт: Худованд бар ман амр кард, ки расули акрама бар фавти Ҳилол хабар бите ва баъдан рафта сари Билола болои зонуи худ бигзор, зеро дар ҷое вафот кардааст, ки болои сари ӯ пур аз паша аст, ман магасронӣ мекунам. Ҳазрати расули акрам мегӯяд, ҳайрат намондам ва пурсиданд, ки ё Ҷабраил, Ҳилол дар куҷо аз дунё гузашт? Гуфт: дар хонаи Муғира, ғуломи Муғира аст, дар хонаи Муғира аз дунё гузаштааст. Расулуллоҳ мегӯяд, ба ҷониби саҳобаҳо гашту гуфт: ай аҳли асҳоб, ҳамон ҷавоне, ки дохили масҷид шуда буд ва мо гуфтем, ки ҷаннат муштоқи ӯст, имрӯз ҷаннат ба ин орзуи худ ноил шуд. Ҳилол аз дунё гузашт. Худои ман бар ман амр мекунад, ки такфину таҷҳизи ӯра ва ғусли ӯра ба дасти худ кун. Як ҷоя хонаи Муғира мерем. Саҳоба мега, як ҷоя хестем, як ҷоя хестем, мегад, хонаи Муғира рафтем. Муғира душмани Худо буд, Муғира ин душмани пайғамбари Худо буд. Вақте назди дарвозаи Муғира да, мега, рост шудем, пайғамбари Худо бар Муғира садо карданд, ки Расулуллоҳ назди дарвозаи туст. Ин бадбахт, ки Расулуллоҳро намешинохт, ин худозада, ки Расулуллоҳро қадрша ки намедонист, чӣ гуфт? Гуфт: пайғамбар назди дарвозаи ман чӣ мекунад? Куҷо омад аз хонаи ман? Мавлавӣ Румӣ чӣ мегӯяд? Расулро устуни ҳаннона бишнохт, Абуҷаҳл одамию душманӣ сохт. Расулуллоҳ вақте, мегӯяд, дар болои як кундаи хирмо ба мардум мавъиза мекард. Барои пайғамбар вақте як минбари нав, мега, тайёр кардан, Расулуллоҳ аз болои кундаи хирмо фаромаданд, болои минбар баромаданд. Саҳобаҳо мегӯянд, дар дохили масҷид гӯё ки як гудда гиря мекард, нолише дар масҷид баланд шуд. Пурсон ки пайғамбари Худо, ин нолиш аз куҷост? Гуфт: ҳамин кундаи хирмо баҳри ман гиря дорад, ки ман имрӯз ӯро тарк кардам, болои минбари нав баромадам. Расулуллоҳ мега, пеши бар кардан, ҳамон кундаро овардан, дар тай манораи минбари худшон гузаштанд, гузоштанд. Мегӯяд, кунда, мега, аз овоз додан монд. Мавлави Румӣ амира мегӯяд, ки расулро устуни ҳаннона бишнохт. Ҳамон хирмо чӯб буд, ҷон надошт, ақл надошт, лекин пайғамбараш шинохт. Абуҷаҳл одамию душманӣ сохт. Абуҷаҳлам, ин Абулаҳабам, ин Муғираам, Умая ибни Халафам, ҳама ино одам буданд, локин пайғамбарро нашинохтанд. Гуфт: чӣ кор мекунад пайғамбар назди дарвозаи ман? Ва, мега, берун шуд. Вақте ки, мега, берун шуд, Расулуллоҳро ки дид, Расулуллоҳ гуфт, ки Муғира, дар хонаи ту дӯсте аз дӯстҳои Худо гузаштааст. Гуфт: дар хонаи ман касе нагузаштааст, ман нав аз назди дастархон ҳамроҳи авлоду аҷдодам будам. Гуфт: ай Муғира, гуфт, ман аз пеши худ наёмадам, мара Худои худ амр кардааст. Муғира дар ин гап, мега, дудила шуд, хост расули акрама дурӯғгӯ кунад. Хона даромад. Вақте, мега, берун шуд, нигоҳ кард, ҳама хонада ҳама саломат аст, он фарзандҳои бадбахту мушрикаш ҳама зинда аст. Хост, ки пайғамбарро дурӯғгӯ кунад. Дар ҳолате, мегӯяд, ғуломе давид омад, гуфт: ай мавло, гуфт, ай Муғира, гуфт, Ҳилол аз дунё гузаштааст. Мегӯяд, Муғира гуфт: Муҳаммад, гуфт, аҷиб гапе мезанӣ, аз хонадони ту касе гузаштааст, аз хонадони ман касе нагузаштааст. Як ғуломе буд, вай гузашт, ва як оғилруби ман буд, вай гузашт. Расулуллоҳ гуфт: агар ту медонистӣ, ки Ҳилол ки ҳаст, агар ту медонистӣ, ки Ҳилол дар кадом зина аст, ҳеҷ гоҳ ин суханҳоро нисбати мо намегуфтӣ. Расулуллоҳ мегӯяд, вақте ки ман дохили ҳамон ҷое, ки шутурону аспони ҳамин бадбахт бастагӣ буд, вақте ворид шудум, мегӯяд, нигоҳ кардам, Ҷабраил ямин, мегӯяд, сари мубораки Ҳилола болои зону гузоштааст ва пашшаҳое, ки болои Ҳилол мешишт, ҳамаи онҳоро аз болои сари Ҳилол дур мекард. Нигоҳ кардам, пои муборакаш дар болои саргинои шутуру сари муборак дар назди таи пои ҳамун шутурон, мегӯяд, ҳам тафтидагӣ, ҷон ба ҳақ таслим кардагӣ аст. Умар, мегӯяд, гуфтанд: ё Расулуллоҳ, ман худ мешӯям. من خود کفن میکنم. محمد گفت هلال غریب بود، هلال یتیم بود، هلال بیکس بود، محمدم یتیم است، محمدم غریب است، غریب را غریب میشود. حضرت میگد دست به شستن زدن، حضرت بلال کفن کردن. وقتی میگد من، حضرت عمر میگد همراه رسول الله که وقتی به قبر بردیمش، در قبر میگه وقتی که هلال داخل کردیم که حضرت در دنیا روزدار بودن، میگه دهن لحد بسته شد، رسول اکرم تبسم کردند. صحابه میگه پرسیدن یا رسول الله این قبرستان که موضع تعزیت است، موضع جای گریه هست، این خنده بهر چیست؟ رسول الله گفت وقتی که هلال گذاشته شد، دو حور از بهشت در دست یک طعام جنت، در دست یک شراب از حوض کوثر نزد میگه بلال حاضر شدند. یکی میگفت بلال گرسنه آمد از طعام جنت میخورد، یکی میگفت که هلال از دنیا تشنه آمده است، این آب می نوشد. یک حور دیگر آمده است، میگه به جانب من اشاره میکرد ای محمد هلال در نکاح من بدرار. میگه هلال به جانب من تبسم کرد و گفت لا اريد الا هو، نه طعام میخوام، نه شراب میخوام، نه حور در نکاح خود میدارم، تا جمال الهی را نبینم من به هیچ کدامی راضی نیستم. محبت بین، تا جمال خدا را من نگاه نکنم بر من نه زن لازم است، نه شراب لازم است، نه طعام لازم است. با این گونه از دنیا گذشتم. دشمنی را بینید. ابو لهب وقتی که در سوره شعرا آیت 214 ای را تحلیل شد، وقتی نگاه کردیم خداوند امر کرده بوده است و انذر عشیرتک اقربین، محمد اولاد اجداد از خدا بترسان. تمام آن کسی که عمکی توست، تغای توست، خاله و عمه توست، همگی را از عذاب خدا بترسان. رسول الله میگه بالای کوی صفا برآمدم و گفتم ای بنی عهدی، ای بنی فهد، ای بنی هاشم. میگه وقتی از بالای صفا در مردم عرب میگه در حالت صدا میدادن که اگر یگان خطر میآمد یک کس از بالا میبرآمد اعلان میکرد. تمام مردم میگه وقتی صدای محمد شنیدن همه دوام به پیش رفتن. میگه رسول الله از بالای کوه به خویش تبارش گفت که در این مجلس ابو لهب هم اشتراک داشت، گفت امروز آیتی از جانب خدا آمد، گفت که خویش و قومیتت را از عذاب من بترسان. میگه ابو لهب از بین خیست و چی گفت؟ گفت تبا لک علی هذا الیوم جمعتنا، ای محمد تو هلاک شوی، همین روزی دراز برای همین سخن مرا جمع کردی، برای همین سخنی که ما را به سوی خدای خود دعوت میکنی برای همین دعوت کردی. بعضی مفسران میگه سنگ هم برداشت، سنگ هم برداشت، میگه به جناب رسول اکرم حواله داد. رسول الله وقتی از این معرکه ناخشنود شدند، غمگین شدند، زیرا که اگرچه اولادها همش انکار کردند، لکن مثل ابو لهب مشقت و دشنام ندادند. وقتی میگه رسول الله دویم بار دعوت کرد، ابو لهب گفت آیا وقتی من دینی تو را قبول کنم از دینی تو چی فایده هست؟ رسول الله گفتند که وقتی تو اگر دینی مرا قبول میکنی تو و سایر مردم در حق برابر هستین. گفت من بر این قدر دولت سولتی که دارم برابر یک آدمی کمبغل هستم؟ رسول الله گفتند که خدا میگوید که ان اکرمکم عند الله اتقاکم، نزد من دولت و سولت اعتبار ندارد، نزد من کسی که از خدا میترسد اونها برابر هستند. میگه ابو لهب گفت هلاک شوی با همراه این دینت که من برابر مردم کمبغل برابر باشم. میگه پیوسته از پی آزار رسول اکرم شد. آیت فرامد تبت یدا ابی لهب و تب ما اغنى عنه ماله و ما کسب سیصلی نارا ذات لهب و امرأته حمالة الحطب فی جیدها حبل من مسد. هلاک باد هر دو دستی تو ای ابولهب، شکسته باد. و شکسته شد. وقتی این آیت آمد، ام جمیله که زن این ابولهب بود که کارش میگد حمالة الحطب فی جیدها حبل من مسد، در گردن یک ریسمانی داشت، میگد کارش هیزم کشی بود، فقط خار میکشید، نزد دروازه پیغمبر و نزد در مسجد میپاشید تا که مسلمان ها آزار بیابند. این ابولهب پهلو با پهلوی پیغمبر خدا میگد خانه داشت. وقتی رسول الله میگد در میدان که خراک میپخت، آورده همین پسمانده گوسفند و پسمانده بز میگد در دیگ پیغمبر خدا میپرتافتند. رسول الله میبرآمدن، غمگین میشدن. آیا میگو حق همسایگی همین است؟ دیگر حضرت هیچ سخنی نمیگفتند مگر که یک اخلاق حمیده خوبی داشتند. این ابولهب میگه سه فرزند داشت، یکی عتبه، یکی معتب، یکی عتیبه. این عتبه و این عتیبهش باز دامادای پیغمبر بود. اینا پیش از پیغمبری شدنش دو دخترش رقیه و ام کلثوم در دست این دو فرزند ابولهب بود. وقتی این آیت که آمد، ابولهب غمگین شد. ابولهب در مثال یک غمگین، یک بگیم دهشت در وجودش پیدا شد که رسول الله مرا مسخره میکند، باز از خدای خود چیزی برای من آورده است. میگه در حال عتبه و عتیبه را فرمان داد که دخترهای پیغمبر را طلاق کنید. اگر شما دخترهای پیغمبر را طلاق نمیکنید، پدری من بر شما حرام است. این عتبه و معتبش بعد فتح مکه باز ایمانی به پیغمبر آوردن، لکن عتیبهش به زمیانه که دختر پیغمبر که رقیهش در دستش بود طلاق داد، باز چیکار کرد؟ گفت پدر، گفت من رفته، گفت پیغمبری خدا را اذیت میتم. پدرش اجازت داد، مرحمت، گفت رفته اذیت شده. آمد میگه در پیش پیغمبر دختر پیغمبر را طلاق داد و گفت که ای محمد، گفت من آیتی اذا نجم الهوی الذی اذا تدلی را انکار میکنم. این آیت چی است؟ پیغمبر خدا میگه ستاره ها، خداوند قسم خورده است به ستاره هایی که در آسمان است. بعضی مفسران میگه برای چی خداوند به ستاره ها قسم خورد؟ میگه برای که عدد ستاره نامعین است، دوم اینکه به نهایت حرکت کلان دارند و هر یک ستاره آسمان چندین برابر از زمین کلان است. برای با قدرت خودش خداوند قسم خورد. الذی اذا تدلی، پیغمبر خدا گفته بود که به نزد من جبرائیل میفراید، بر من وحی میارد. این عتیبه گفت که من به آن ستاره هایی که خدای تو قسم میخورد و به این جبرائیلی که تو میگوی من انکار میکنم، اینا را باور نمیکنم. باز بازم این چیکار کرد؟ میگد دهنش میگد پر از خطوف کرد و با پیغمبر خدا حواله کرد. توف به اندام پیغمبر پرتافت. صاحب قرطبی میگد هزارها شکر که میگد این توفی بدبخت در چهره پیغمبر خدا نفتید. لیکن پیغمبر خدا چی گفت؟ دست برداشت گفت اللهم سلط علیه کلبا من کلابک. خدایا، گفت این بدبخت، این روسیا را به سگ از سگهای خودت، گفت مبتلاش بساز. ابولهب همراه سه فرزندش دائم که تجارت میکرد به شهر سوریه میرفت. هر سه فرزنداش قطی میگد رهسپار شد، به شهر شام رسیدند. در یک دهه میگه قرار گرفتند. مردم اون دهه آمد گفت در اینجا شیرها بسیار است، آدمها را شکار میکنند، خوب میشد که از اینجا دورتر میرفتیم. ابولهب گفت من فرزند خدمت در بین شترها میخوابانم و عسکر در اطرافش میمانم، هیچ کس بر این زیان و زلل داده نمیتواند. لیکن وقتی که خدا خواسته باشد، وقتی که قدرت خداوندی که بالای کسی نرفته باشد، اگر در داخل قصر باشد که به منزله سوزن سوراخی نداشته باشد، حکم خدا اونجا داخل می شود. میگه در بین خوابید، همان سگی که از سگهای خدا را پیغمبر دعا کرده بود، شیر از شیرها میگه پیدا شد و میگه به بالای شترها میگه قدم میزد، شتر میگه از جاش نمی جنبید. Омад, мегӯяд, бу мекашид, ҳар аскара бу мекашид. Ба ногоҳ, мегӯяд, ба рости Утайба расид. Бар замоне, мегӯяд, аз гулӯи ин бадбахт, мегӯяд, дошт ва, мегӯяд, пора пораш кард. Саҳар мехезанд, ин бадбахта дар чӣ ҳолат мебинанд? Дар ҳолате ки дуои пайғамбари Худо дар ҳаққи ин нокас таъсир карда буд. Душманиам ҷазои худша мегирад. Роҳ бад марав, ки бад афтӣ, чоҳ дар роҳ макан, ки худ афтӣ. Албатта, ҳар касе ки барои ислома, барои қадри пайғамбарша, барои қадри як олима паст кардан мехоҳад, иншоаллоҳ, албатта, мо ба худ як худое дорем, як худое дорем, ки қасоси ҳамаи моро аз золимои мо мегирад. Ҳар ки бо шамъи Худо созад пуфу, касе мехоҳад, ки ин шамъа, ин Қуръона, ин нури ислома хомӯш кунад, Румӣ чӣ мегӯяд? Ҳар ки бо шамъи Худо созад пуфу, шамъ кай мирад, бисӯзад пузи ӯ. Ин шамъ намемирад дигар, ин равшании Қуръон боз равшан мешавад, ин намемирад, магар пуфкунандара забону даҳонаш месӯзад. Чароғи аҳмадиро ҳақ биафрӯхт, касе пуф кард, риши хешро сӯхт. Ин буд мухтасаран аз ҳаёти муҳаббати саҳобаҳои пайғамбар ба пайғамбари Худо ва аз ҳаёти душманҳои пайғамбари Худо, ки муносибати пайғамбар чӣ душманиҳо карданд ва чӣ ҷазоҳо диданд. Албатта, мо шумо шунидем. Коре кунем, ки мо шумо уммати нуги забонӣ нашем. Коре кунем, ки ҳар як замон имонмона иваз накунем. Бар сари бандаи мӯмин мусибатҳо, мушкилотҳо ҳар зайлаш бисёр меояд. Мо шумо сабркунанда бошем. Ба андак мусибате ки боломон меояд, дарҳол шикастадил нашем, балки чӣ кор кунем? То чанде муҳаббати мо шумо қавитару зиёдтар дар дили мо шумо шавад. Зеро Расулуллоҳ худ гуфтад: мусибат аввал ба синаи пайғамбарҳо, баъд бар олимҳо, баъд бар авлиёҳо, баъд ба ҷамии мардум омада мерасад. Расулуллоҳро вақте, мегӯяд, имон меоварданд, чӣ мегуфтанд? Мегуфтанд: модоми бар ман имон овардӣ, дарвозаи фақр барои ту кушода мешавад, яъне дарвозаи тангдастиву дарвозаҳои мусибат болои ту кушода мешавад. Ту чикор накун? Шикастадил наша. Ва охиру даъвона ан алҳамду лиллаҳи рабби алъоламин. Парвардигоро, муҳаббати пайғамбари Худоро дар дили ҳамаи мо бандагонат зиёдтар бисоз. Худои меҳрубон, фардои қиёмат, ки худ ваъда кардаӣ: ولسوف يعطيك ربك فترضى, эй Муҳаммад, зуд аст, ки ман тура байрақи шафоата метум, то он замоне ки агар ту аз ман розӣ нашавӣ, ман байрақи шафоатро аз дасти ту намегирам. Худоё, аз ин шафоати пайғамбарат аҳли ин умматота бархурдор бисоз. Худои меҳрубон, рӯз ба рӯз, соат ба соат, дақиқа ба дақиқа уммати расули акрама дар рӯи дунё сафша зиёдтар бисоз. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادرانی که در اینجا خیر احسان ها کردند، خدای خیر احسان ها را به درگاهش مقبول بسازد. مرادها و مطلوب هایی که دارن برآورده خیر، بیماری هایی که دارن، خدای با بیماری های شفای کامل، شفای عاجل نصیب و روزی کند. یکی از بیماری ها اینجا بابای شفیع که محله ما چندین سال از بیمار است، نشستگی است. خدای شفای کامل و شفای عاجل این بنده هم نصیب و روزی بسازی. گذشتگانی که از